Ассалому алайкум, тамошобинони азиз. Ин барномаи ошхонаи Kids дар телевизиони ҳафт ситора ва бо шумо ман Баҳоваддинхон Ҳоҷиев. Сарпарасти барномаи ошхонаи Kids ширкати Далерон. Дар ин барнома кӯдакон то синни 14 солагӣ иштирок карда метавонанд ва маҳорати хӯрокпазии худро нишон дода метавонанд. Ман Равшанзода Ансора, ман 14 сола мебошам ва дар синфи 9 мехонам. Имрӯз мо дар барномаи ошхонаи Kids венские вафли мепезем. Хуб, тамошобинони азиз, дар меҳмонии мо имрӯз Ансора омдагӣ. Имрӯз Ансора шумо мо зе мепазед? Венские вафли. Венские вафли. Вай, номаш уже худаш чизи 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 ба мезабои. Чизи чизи. Чизи чи чи ба мезабои. Вай хуб, чизеҳо дар кор мо барои вай венские вафли? Тухм, шакар, шир, равған, варёная сгущенка, асал, шоколад, банан, клубника, сон повидло, сон от. Сон от. Хуб. Гап нест, зӯр, маҳсулотҳои беҳтарин. Ин сони мани аппаратҳоям дар кора мо. Ин зеи номош? Миксер, сон вафельница. Вафельница. Дуруни ҳамин ва ҳамин маҳсулотҳои рехта мепазем. Беҳтарин. Хуб. Хуб, корро аз зе сар мекунем, Ансорхон? Аввал сета тухм. Сета тухм. Сета тухм чо мекунем? Зе дар кор шумо, бей. Коди майдатар. Иститоз, коди майдатар. Коди майдатар не, чумчи майдатар, ҳа? Зе нитемики. Ой, ана. Беваям мешудааст ку? А даф шумо тухми зе ки мешканед ки, Ансорхон? Ҳамихекида. Ҳамихекидми? Ҳаминҷа ҳамихекида мегиред? Ҳеч ки айб намекунад? Беҳтарин. Ҳамҷу пафтан. Савиём тухм. Ина чӯҷа набиромад. Нағзам тухмое. Хуб, аку чо мекунем, Ансорхон? Як стакан шакар. Як стакан, як стакан. Ҳамаша мерезем. Тамошобинони азиз, дидостона як стакан шакар рехтосиям. Миксери мегирем. Миксери гуфтем? Акуни то пенка кидинша аралаш. Миксер қӯшми? Миксер қӯш. То пенка шуниша аралаш мекунем. Ансорхон, ин чӣ қадар аралаш кард мо дар кор? Где-то як ду минут боем. Ду минут? Як. Як минут, а? Ҳамин тухм вай шавад тамом, ҳаму зардиш аралаш шавад, а? Хуб, беҳтарин. Як стакан шир. Як стакан шир дар кор шумо бе? Шири стакан бирезам? Сони равған як стакан. Хуб. Тамошобинони азиз, якта ванилин озмон рехтосиям. Ванилин худаш зева бо? Вай ароматиши вай аромат кидан. Аромат метиҳад. Таъми нағз метиҳад, бо лаззат. Беҳтарин. Ансорхон, худо шумо кадом мактабе мехонед? Болиёқат. Болиёқат бо? Акун бо аралаш мекунем. Инам камакак аралаш мекардем? А. Акун од меандозем. Од меандозем. Манам ягон кор кистам? Ҳа, шумо клубника ки банан рез кистед? Резе. Чӣ? Кори ман резе. Ҳа, ягон галзи галзи кор кунед, зе гуфтед? Ҳа, майаш. Зеби шумо умуман увлечениятон, масалан, шоу бизнес бе, шӯъла бе, суруд бе, ягон машғулиятҳои намедонам, зе гӯям, забон омӯзӣ ме? Музыка. Музыка? Кадом музыка? Корейский. Ин чӣ хел майда кунам гуфтед? Дупалах кардам? Майда? Шуд, шуд, мехалак мешавад. Мешавад? Ҳа, шуд. Расо кормо осон кардед. Корейский музыка? Ким вай корейский музыка? Кадом группа? Stray Kids. Stray Kids? BTS неме? BTS ам фанати шу, Stray Kids бо мӯлтар ҳозир бе. Ин BTS-у вай даври монда. Ҳам майлаш. Хеле гав мезанед, гуфтед беҳансиё. Гав назанед, гӯяд гав намезанам. Я, бро, иваз ки чун гуфт. Чанд та об рехтӣ? Ё буроманд не? Не, майлаш, ман як дутта андохтида се. Ҳа, шуд. Дутта об. Бо меандозем. Бо меандозем. Гуфта гуфта. Ансорхон тамошобино. Не, шумо досткшо беде, ябо гӯед бо нақс. То quyuq шуданаш меандозем. То quyuq шуданаш. Салкак. Салка. Панҷумаша? Чор. Чорумаш. Шу чотта, чотта об рехтима лайкади. Бейномаш. Шу намедонистем. Кафкир. Кафлес. Мана ябо кафкир гӯем чи медонид мегӯям, не, шумо намедонистед. Хуб, беҳтарин, зӯр. Номи ва группатон зе гуфтед? Stray Kids. Не, ами номашо шунид, тамиқа мешидми шумо? Ҳама ҳеч аё мебурад. О, чанд андохтам. Stray Kids. Бачаҳо мева Stray Kids? Бачаҳо не, бачаҳо. Бачаҳо. Чу Kids охи? Номи группашон мехе. Дар гирёндан гиред, ман ҷон намедонам. Дар ҷон. Оли Stray Kids гӯед? Стройка Kids намехоҳад? Не. Бачаҳои калон. Ҳа. Мана мана андоз проекти Kids ҳай, Kids, Kids де бачача де. Stray Kids. Чӯя кун Kids барои бачааш ман бигӯям. Ина ама не ахудошо меписид. Пустан накора. Тоҷикӣ мефаҳмад ва? Не. Чӣ чӣ майд кунам? Аввал унутиш бе. Сен унутиш бе бурдан мегиред. Так, сон чӣ хелаш буд? Ҳам ту ту шуд. Ана фаҳмидам. Беҳтарин. Чӯ ва элзе BTS буд Stray Kids шудед шумо? Stray Kids акун нав буромад, унда як бор гӯш кардам. Маъқул шуд, сон фанатошон шудам. Давримон ду гӯед Иқбол буд, Боло буд, мешиносидми? Не. Намешиносид, яъне? Ман вай даврон набудам кӯш. Ҳа, хеле. Набудед. Мо будем. Мо ям фанати дам Боло мешудем, дам Иқбол мешудем. Сон шад ки Билол буромад, Билол шудем. Бо баъди Эҳсон. Ҳозир ку мана Анвар Аҳмедов. Куштид? Шудан бе мо? Quyuq шудми? Ҳа. О, анча зӯр шуд ку. Беҳтарин. Пуста пуста кор кунем нақс. Ина дар мекунем. Ина дар мекунем. Акун барои начаспинаш рӯйға мекунем. Дурни вақти дидса, ҳа? Мӯлам не, ҳа? Мӯл не, ҳа. Тонка. Тамошобинони азиз, аҳамиятитон дурни вақт дидса кам-кам ино равған солдусам барои тагаш начаспидан и тагаш нагиштан, сӯхта намонад. Аку ина мекунем ҳар қитӣ. Ҳа, ҳар думо қитӣ ма аралаш мекунем, ҳа, дурнаш бе. Шуд гап нест, ма ме. Ин аралаш кунем, ҳа, чӣ банану кӯи, клубника? Кича? Сен ҳам ҷу мепатоӣ, ма ҳамша? Не, инҷо мепатоем. Дуни аба аралаш намекунем. Ҳа, истид намша отдельно кунам ина. Шумо коктейлам кида метавонед ми? Ҳа. Зӯран екен. Ани шумо коктейлтон чӣ хел? Зеки мекунед? Аввал банан меандозам, мороженое. Мороженое. Сони вай миксер ки баъзе тухми хомаш меандозам. Тухми хом? Ҳа, барои хел вай шунаш. Витамин мегӯям хел. Витамин, на? Витамин. Чанд коктейл мешавад? Эмрам хел он дафъа гӯяд хону кадам мана. Клубника, шир, камакак, мороженое, банан. Ҳамаша аралаш кард. Зӯр шуд. Чӯпа сабзак аст? Пухтост. Шуд, акун инчи меандозем. Ансорхон, шумо ҳозир ина ку дошта меистед, я? Барои зер нашуданаш? Барои зиёд сахт дошт худаш ҳам меистад? Не, вай варам мекунад, баъдошт мешавад, нағз намепазад. Фигураш гум мешавад, а? Формаш. Не, ё. Буронда мебарад? Барои ҳамон формаш хушрӯ шуда, шумо дошта меистед. Умуман барои фигура форма хушрӯ шудан худшо доштан дар кор. Ин ҳама чиз мехе. Одамаям мехе. Одамаям мехе. Тӯри. Кадом сурудошон медонед вай? Ҳамаша. Я бигӯед. Не. Китсша фаҳмидам тамоман. Номаше? Ном группае? Stray Kids. Stray Kids. Да, Stray Kids. Ягон припевши гӯед, мо фаҳмем. Не. Не. Малаш, гап нест. Шеър медонед, не? Не. Рост адат кардӣ гӯед. Бачаҳо мебиёнд инҷо ҳамаашон шеър тарк мекунанд. Ман гавз намегӯям, шеър тарк мекунам. Ин хонтонба ҳар сар амин мепазид мешумо? Ҳар сар не, баъзе. Баъзе. Кай ба вақт хезам гӯед? Атак чанд мехезид шумо? Вақти мактаб боша шишба, ҳамоншба рӯзи оддӣ 8 9. 8 9 10. Не, 10 не. 11. Не. Не, не. Ё 8 ё 9. Ё 8 ё 9. Завтрак ким тайёр мекунад? 8 9 хезид. Аям. Эй то. Шумо чон кунед? Ман баъзе тайёр мекунам. Тайёраш бирафтӣ мехӯред? Не. Ҳа, мехӯрам, сони тайёрам мекунам. Тайёр мекунед, беҳтарин, зӯр. Ҳар рӯз хонтонба ҳамин чизҳоян бо лаззат необычный чизҳо мепезтон. Хӯрокам пухта метавонед шумо бевалози? Кадом хӯрокое? Ҳамаша. Например, кадомшо нағз мебинед, нағз мепезед? Ягон хел суп. Суп. Ин чӣ? Супи ҳамаш? Ҳамаш. Мастол ки метавонед? Дуни мастол зед афкор ман вале абу гӯед чӣ? Гӯшт, пиёз, бехи, картошка, сони гурунҷ, об, ва томат. Барои вайшнаш, бензишнаш. Дег чӣ? Дег накитсе. Ҳама дун зери аз. Дег да. Чанд минут аслаш тайёр шуданаш дар кор? Минуташо намедонам, то сурх шуданаше. То сурх шудан. Ин градусшо чанд мемонед? Ин градусаш нишон медиҳад тамту. 0 то макс, а? Макс бимонед беҳтар, чунки инҷош монедага сус мепазад. Сус мепазад, даст дард мекунад вақте истода. Тайёр шуд. Шуд? Ух ты. Ин баного чапаш бид намегардонед, ҳама тарафи уже шуд. Не, не. Тамошобинони азиз, ин чӣ гӯям ина? Венские вафли. Венские, мы хотели венецкие, венские вафли. Расо олиҷаноб, олиҷаноб пухта шуд. Бо рӯған мекунем барои начаспиданаш. Ин харат тагаш нагифта, ҳеҷ чӣ нашуд. Ман рӯған кардам ку. Ин барои ҳамон, а? Ин рехт, ин чо шуд? Кам как буромада, ава. Формаш вайрон шуд. Не, вайрон шуд, ки ҳеҷ гап не. Чӣ не? Не. Гап ба ор кардам бо. Шумо кам гап знама аст ё? Ё умуман гап незнам? Намедонам. Наметонӣ? Яку барнома гап нистонанд акор. Хай, тамошобини азиз, хотиррасон менамоям, ки сарпарасти барномаи Ошхонаи Кидс ширкати Далерон мебошад. Медонед Далерон? Зеба? Вай фирма? Фирма. Тӯри, тӯри, фирма. Адабиш ба ширка. Вақт зеҳо мебарорад? Мурғ, куриный филе, амон тухм. Намебарорам тухм? Намедонам. Маҳӣ. Маҳӣ? Колбаса. Маҳӣ, сиска. А, сиска. Колбаса, сиска. Ҳар рӯз эсёқ ама маҳсулотҳои ширкати Далерон истифода мебаред шумо? А дигарош не? Не. Зиёд. Ба маззаи маъқул шумо? Ин мина кадом маҳсулоташ ки шумо муҳимтар хӯрок мепизед хонатон? Мурғ. Мурғаш ки. Чӣ хел намуди мурғаш ки? Куриный филе. Куриный филе. А ҳама ҷои сочный ба мазза. Шумо худтон мурғхӯрак ме, гӯштхӯрак ме? Мурғ. Шумо гӯшти гов? Думбаша. Думбаша. Гованде? Гӯспанка ҳеҷ кас мебуд? Гованде ҳай думбаш. Гованде ҳай думбаш. Ман намедонистам. Чанд ложка патой дига ҳамин пурра формаша хушрӯ мекунад? Яктем ложка? Як, ду. Ду. Ду ложка. Ду ложка. Ду ложка патой ман полный ҳам формаша мегирад. Зӯр. Ин хелак чанд пул бошад ку? Намедонам. Намедонам. Ҳозир ку одмо сковородкаш ман инчи пухта метавонад? Не. Не, ин мени ҳамин чиз ки. И. И? Чок. Формаш бенур чӣ шуд? Ҳеҷ гап не, ҳеҷ гап. Ҳозир фасол мекунем мо ине. Пухтагиме? Кам-кам монед, пӯши. Шумо донед, дӯсто. Пӯш, пӯшта монед. Чи, мо вақтон васе. Шумо вақтон танг намехӯред? Не. Хонтон рафта ужин кардем дар кардем? Ужин намекунед? Мекунам. Мекунед, а? Ҳа, шуд. Ё тайёр мекунед ё ки дид? Тайёра мекунед ужин? Ҳа. Зед авқот тайёр мекунед? Мехӯрдагӣ. Мехӯрдагӣ. Менӯштагӣ авқот намешад ку. Ҳа, бидам манам кунам чи. Бид дасти манам расад. Ҷомро илиш кунед. Дастам расид ба. Гарм расид. Як вай пур кида андозида. Пур кидами? Нечах кунед. Шу чун нечах. Истид мана мана. Унтукими? Ҳа. Ман кор кадаги охири. Қадим? И ҳа шуд. Ман медонам. Ҳамаш унту чағзимой. Бу якта. Бу якта пур ка андозед. Бу якта резаме? Ҳа, пур кида. Шуд пур ка. Ози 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 истид. Напӯшид дарашед. Ози мана мана мана. Шуд. Истид. Тамом мана мана мана. Опа. Ако зер ки истид яксо. Ина буту. Ага ҳозир ку ман. Шумо өстарсиз ку ман ку савол. Раст ман пухтосия, шумо ку ман ки савол. Ман ҷавоб медиҳам. Дурӯғ коди қида истид тимқи. Масалан, зе савол додам мумкин ман. Кадом группи назм берам гӯми ман қида? Сахт зер кунед. Истид. Ман группи Иқбол назм медиҳам. Истид, ман зер кунсия. Ҳа, дастам такаш. Аминҷаш қиби? Куҷо? Мана минҷа. Инҷа ми? Ман мана инҷа қиби. Мана мешад, ана. Сахт зер. Ҳа, чита шу гузошт. Нур кидим. Нур шуда? Шумо де, пахтӯй, пахтӯй. Ман группи Иқбол назм берам. Ин ҳозир давраи шумо де, Stray Kids ми, зефти? Ҳамон. Ва солистош чанд кас веянде? Чанд каса шавем группанде? 8. 8 кас? Номаша бигӯед. Хван Хёнжин, Ли Феликс, Банчан, Чанбин, Хан Джисон, Аен, Аен, Сёнмин. Аян, Аян. Аен, Аен. Мана мӯл гапи. Аен ин лақабаш, номи пураш Янчунин. Ҳа, читаш гузашта сахтар зер. Ин ҳамин анҷмо хушрӯ мешавад. Бойлто ҳамин? Не. Аз бегу. Секи кушод. Истид ман зер кун кидик зер. Секи ява кушод кун. И Сӯхме. Сӯх. Чока. Ку бенурка накаридан яъни шумо гуфтед. Зӯр шуд ку. Ҳама хушрӯй мешуд. Ҳозир ман бина тамошобина аз би нишон медиҳам. Чӯ ҳаяҷонси дали мана? Хушрӯ кунам ҷош. Шумо бояд он зева шавқтона бо кунед, газ нетард ку. Беғайр аз Stray Kids бояд он медонед шумо? Зе медонед? Бо дигар группаҳои медонам. Бо корейский. Қиш бо Тоҷикистон берун бом рафтагӣ? Намедонам. Как-то занесло куда, да? Кадомиш вай бо? Дига корейский. Гӯми номоша? Группое? Гӯй чаба. Зори ягон корам фуроду берун. Группи духтароям ҳай гӯми? Ана, давай. Гӯми? Ҳа, гӯй. Blackpink. Blackpink. ITZY. ITZY. Twice. Twice. NMIXX. Шуд бо. Шуд ми? Twice, бо дветки? Twice, NMIXX. Сони ини писаро Boys Story Ганда ҳай. хушрӯ шуд. Ҳама хушрӯ шуд. Филми абдуши рехта накунад, не инчи? Мо мекунем, худам кунам. Аб шумо кунед, ман шумо ки сразу мекунам. Ин худам. Ҳаракат Сайтда мешавад. Шуд. Ҳаракат кунед ки анима аку хушрӯ шавад. Тамошобинони азиз, мана худотон дидосту. Ани ким хушрӯ шудост, ани ким зӯр шудост. Мани анима саюмаша. Blackpink гӯйтоле. Ва он ҳамин адзе пул кор мекунад, ҳам тӯйба мерад не ё Не, клип меброрад, ашӯл меброрад. Клипу ашӯл меброрад. Ҳисоби ҳамин пул кор мекунад. Баъзе киноҳо ва сериал биснимать мекунад. Баъзе. Клипу сериал бе ҳанӯз нақс мешавад. Корейский ола. Аса озун модуш диган корейский сериал. Ягон чӣ мебинед шумо? Ака не. Мебинам, қадрам не. Zee TV чи? Индийский? Не, индийский ман мебинам. Хонагиҳотон чи? Вайни кадомши мебинам ваҳо? Индийский кино ҳаваҳо. Анам Zee TV ми? Он рӯз як чи манам дидам, гӯяд хонагиҳо ки. Зе шуд гӯед? Зе шуд. Чорта ваи оила истодааст, панҷ кас. Панҷ кас, як чиш сумкачи духтарошон подваланда будааст. Подвал ба мондомдиги. Подвале мо замок ошонда. Ман сумкам ҳозир рафта гирам биём, пулиши мегирам мегӯям. Уже кадр вайш достем, отчи нишон додост, буваши нишон, дадоши нишон додост. Панҷ касе, дан, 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 эмотсишона. Ман анҷа кумак сумка рафтанаш дакор ку. Анҷа якта укош, бача. Ман мерам бахти сумкаи гирифтанда. Ва дан афча мегирам, дан, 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 дан шуд. Анҷа очаш. Не ис бачам ту нарам, ман мерам сумкаши гирифтанда. Ҳамин кади 10 минути манаму саҳна адо. Фаҳмидан барои сумка ким рафтам қатиш. Дилам зиқ шуд. Нервам бо ман резити дида. Ман гуфтам сумкаро ман худам мерам. Панҷ кас истоду ман мерам сумката гирифтам, ман мерам. Очам ба ҳамаям тоқат кард тавош киштиам. Манам маҷбур будам, пул даст мерам. Хеле рӯзҳои шумо олӣ намедонед ки Stray Kids гузашт. Хуб, тамошобинони азиз, чӣ хеле ки дидосед, мана ваё мо тайёр шуд. Вафли венский. Венский вафли мо тайёр шуд. Мо аллакай мана фигураҳоша, формаҳоша хушрӯ карда бурудем, тайёр кардем. Анаку зеш мо анова Ансорхон? Оформлениеш. Оформлениеш. Оформлениеш ку чӣ хел мекунем? Се хел, чанд хел вид мекунем? Се хел мекунем. Се хел. Зегин. Якта шоколадный фрукты кити, якташ асал кити, якташ варёный сгущёнки. Варёный сгущёнки. Хуб гап нест. Ман кадомши кунам? Шумо варёный сгущёнки кунед. Хуб гап нест. Так, анакун мо ин формашо чӣ хел карда монем инҷо? Ман ини худам. Ҳама ини худча, ҳа? Ҳама кори худча кунад. Шуд гап нест. Бид ман ино гирам вообще. Хеле ки дӯстон, тамошобинони азиз, ҳар ду мои тарелкамо алоҳида. Ки ҳама ини худча мехӯрад мисоле? Ман шумо мехӯрам сирамо. Ман бе интересно ки чӣ хел мешавад. Ин шумо зегинаш мешавад ки? Шоколадный. Шоколадный. Ман хеле кардам. Чӣ хел шуд? Нақс. Анаку нақс шуда? Ин оформление шумо аз ҷо ёд гирифтагӣ? Ансорхон? Худатон? Идея ҳамихел омад, дея худтон буд. Ҳеч ким ёд додгиш не. Якта банану 10та вая клубника. Ҳамин ки ҳамин қафа фасонка мешавад, беҳтарин, зӯр. Хуб, тамошобинони азиз, чӣ хеле ки дидосид, мана венский вафли ман тайёр шуд. Ансорхон, аз кадомиш як чашида бинем? Кадом шумо ба цегон? Шоколадниш. Давайте. Шоколадниша мо хӯрда мебинем. Кадомша гирам? Фарқаш не. Гирифт. Чӣ кешнас? Зӯрми? Чу ҷимс дод бихӯр? Инам мятошки була. Мяташки вообще зӯрба. Грибо, мама мӯрдимина. Зӯр шудааст. Ҳама калом. Дизелгина шуд озим овард. Шоколадный. Шоколадный. Асал дод. Сони варёный сгущенка. Варёный сгущенка дод. Ин чӣ ман кардам? Маълум. Ман кардагим. Хуб, раҳматои калом, Ансорхон, имрӯз барномаи мо шумо омада иштирок кардагитонда, таклиф кардагии мои шумо не нагуфта омадагитон ба вақтатон ҷудо кардед. Аз барномаи ошхонаи Kids ман шуморо раҳматнома медиҳам. Ба Равшанзода Ансорахон вручается благодарность за участие в телепроекте «Ошхонаи Kids», а также активное участие. И выражаем огромную благодарность вашим родителям за хорошее воспитание и талант. Раҳматои калом, ин шумове. Боз як бор дигар тамошобини азиз гуфта мегузорам, ки хотиррасон менамоям, сарпарасти барномаи ошхонаи Kids ширкати Далерон мебошад. Хуб, Ансорхон, раҳмат боз як бор барои иштирок дар барнома. Хайр, то боздид.